салом алайкум ба дӯстони меҳрубонам. Як хелат хоҳиш кардем ки нашуд граница ака гап зан граница чӣ шуда. Бале бародарҷоно граница ҳуй шуда. Ага кадомед ки мушкили гузаштани граница дорен, номерои ака маъруфро дар рӯи экран мемонем. ҳатман ба номерои ака маъруф зан занен. Иншоаллоҳ аввалаш худованд мушкили шуморо осон мегардонад. уже бародаро рафтан, ина наворош ҳастай метавонен тамошо кунед. боварӣ дорум ки қариб ҳамаи шумо акаи маъруфа мешиносен. тӯли 1 сол меша мо ҳамкорӣ дорем қати акаи маъруф. то ба ҳол ягон жалоб айрӯи акаи маъруф ягон шикоят шудаги нест. Сарбаланд, Хонаобод, занда ва саломат. Поделиться, подписаться фаромӯш накунед. Салом алейкум бародарони алислом. Ина барои таможни информация. Имрӯз число чанд ай? 17/2022. Дира 16 буромадем ай Москва. Ина бародаро кати омадем таможни гузаштем. Ина амиҷа бачаҳои просрочка 3-4 сол даробро накардаги ҳама одама будан. Ина марҳамат 17/07/2022. ина и одам частни задай марҳамат. Ина и одам работа задага. Ина диден марҳамат. Ягон аставани дар кор нест радноҷоно. Ай метро Люблино марҳамат занг занен. Ина бародаро 100% тенҷик шу рафтем гаштем. Ягон проблема шид радноҷоно. Ина бе аставани просрочка ҳам доштем 3-4 сол нагзаштагиё. бе патенторам любой одама мегузаронем. марҳамат занг занен радноҷоно. Ай метро Люблино мерем мебинем. ина ҳама иммиграсионка гирифтага хоҳа частне хоҳа работа мерава патент мекунам мебиём. иншоалло бо дажи боши кору бориша мебинам. марҳамат занг занен радноҷоно.